Ассалому алайкум. Подписчикои канали мо, меҳмонон. Ҳозир мо оиди зардпарвин суҳбат мекунем. Зардпарвин ин тағйири ранги бадан аст, хусусан сафедии чашму ба зардӣ ё ба сиёҳӣ. Ин ду гурӯҳ мебошад, зард ва сиёҳ. Чӣ бояд кард? Хӯрдани харбуза зардпарвинро наф дорад. Баъд ҳар рӯз 10 грамм гули бобунаро дар об ҷӯшонда, он обро ошомидан лозим. Аз зардпарвин халос хоҳед гашт. пиёзро бо сирко пухта хӯрдан зардпарвинро шифо мебахшад. бар дигар тавсия ҳаме ки ман ин пешоби кӯдаконро ошомидан низ шахсе ки зардпарвин шудааст сиҳат меёбад. истеъмоли пӯсти афъӣ, яъне мори афъӣ ба ҳар тариқ зардпарвинро сиҳат мебахшад. 50 грамм ҳинои хушкро шаб дар об тар карда, субҳ он обро соф карда нӯшидан лозим ва ба ин тариқ 1 ҳафта давом додан лозим. Зардпарвин ба куллӣ шифо меёбад. ва дигар чи ҳаме ки манами сумбули хуб қоқ карда шуда, манами сумбулро ҳар рӯз манами 10 грамми ҳамина 2-3 рӯз ақаллан манами 10 грамми ҳамина куфта бо об ошомидан лозим аст. Зардпарвин нес мешавад. баъд бардавом хӯрдани асал, асале ки тавсия метиҳем, хоб бардавом хӯрдани ҳамин асал зардпарвинро нес мекунад. дигар тавсияи мо ҳамин ки ҳар рӯз нӯшидани 100 грамм оби турб зардпарвинро наф дорад. баъд дигар чи ҳамин ки ҳар рӯз хӯрдани 3 дона мағзи бодоми талх бо асал зардпарвинро шифо мебахшад. ман ҳамин асале ки ҳозир мо нишон додем, ҳамин 3 дона бодома агар ҳамин қадри ҳар рӯз мо яъне истеъмол кунем, зардпарвинро шифо мебахшад. баъд хӯрдани саргини буз иллати зардпарвинро дафт мекунад. ба ҳамин монанд моҳиро дар оташ кабоб карда хӯрдан, биҳиро бардавом хӯрдан, анори ширинро бардавом хӯрдан, тарбузро бо сиканҷабин яъне сирко ва асал хӯрдан, гуфтем ана тарбузро бо сиканҷабин, баъд хӯрдани бодиринг зардпарвинро нес мекунад. баъд ҳамин вақте ки ҳамн истеъмол мекунем мо ҳам бодирингро ҳамнро пӯст нокарда хӯрдан дар кор, пӯстш қати якҷоя фақат шуста, баъд пӯст қати якҷоя хӯрдан дар кор. баъд ҳар рӯз 5 грамм испандро куфта хӯрдан наф дорад. баъд хӯрдани писта тавсия мешавад. ҳар рӯз то 1 ҳафта 1 грамм олтингугилро куфта бо зарди нимпухтаи тухми мурғ даромехта хӯрдан лозим. Зардпарвинро дафт мекунад. баъд чизи дигар ҳамин ки ман ҳами пудинаи даштӣ мегӯем, ҳамина ҳар рӯз 5 грамм куфта бо об нӯшидан лозим аст. Зардпарвинро дафт мекунад. ана ҳамин гули садбарги сафед чӣ хеле агар видеои пешинои моро дидагӣ бошед, бисёр чиза тавсия мешавад. ман ҳамира ҳар рӯз 15 грамми ҳамира куфта бо об яъне истеъмол кардан дар кор, ин боиси он мегардад ки зардпарвин ба куллӣ шифо ёбад. дар амони худованд бошед.